ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. тобови ҷангори вазни ним сабуки UFC Диего Лопес эълон карда гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ гузаронидан мехоҳад. мо мехоҳем ки зидди Волконовски моҳи декабр муҳориба гузаронем. ӯ интизор шуданро дӯст намедорад ва ман ҳам интизор шуданро дӯст намедорам. барои ҳамин ин муҳорибаи хуб шуда метавонад. бисёр корҳо рух дода метавонанд, аммо ман фикр мекунам ки ҳозир барои мо ду варианти беҳтарин аст. якум ин ҷангори эҳтиётӣ шудан дар муҳорибаи Топурия ва Холлоуэй. дуюм вариант бошад муҳориба зидди Волконовски моҳи декабр. намояндагони UFC медонанд ки ман дар турнири UFC 308 дар Абу-Даби иштирок карда метавонам. барои ҳамин ҳама чиз аз онҳо вобаста аст ки ташкилот чӣ кор кардан мехоҳад, гуфтааст Лопес. хотиррасон мекунем ки Диего Лопес дар муҳорибаи охирони худ Брайан Артегаро шикаст дода дар рейтинги вазни ним сабук ба ҷои сеюм баромад. Волконовски бошад дар ду муҳорибаҳои охирони худ зидди Махачев ва Топурия бо тариқи нокаут шикаст хӯрдааст. чемпиони вазни 61 килограмми UFC Мераб Дувалишвили гуфт ки муҳорибаи навбатии худро бо эҳтимоли калон зидди Умар Нурмагомедов мегузаронад. ман ҳоло ҳам такрор мекунам ки ӯ арзандаи муҳорибаи унвонӣ нест, чунки танҳо бо як ҷангвари топ 15 ҷангидааст. лекин UFC ин шахсро аз рӯи насабаш ба осонӣ пеш бурда истодаанд. Умар визафи нав аст ва чунин шахсон маро маҷбур мекунанд ки боз ҳам зиёдтар тамрин кунам. ба фикри ман аз ҳама ҷангвари арзанда барои муҳорибаи унвонӣ ин Дэвисон Фигередо аст. лекин ба назари ман UFC мехоҳанд ки ман бо Умар муҳориба гузаронам. ман комментариҳои одамонро дида истодам ки ҳамаи онҳо муҳорибаи маро зидди ӯ мехоҳанд. барои ҳамин ман бо Умар меҷангам, гуфтааст Дувалишвили. дӯстон, шахсан худи ман фикр мекунам ки барои Мераб ин муҳорибаи хуб аст, чунки ғалаба дар ин муҳориба ӯро боз ҳам машҳур ва бузургтар мекунад. лекин ба назар чунин мерасад гӯё ки Мераб дар ин муҳориба ба худ ва ба ғалабаи худ боварӣ надорад, чунки айни замон ин ягона муҳорибае ҳаст ки ба Мераб пули калон ва хайпи калон оварда метавонад. дӯстон, чӣ гуна ки аз навори гузашта медонед, Азам Гафоров оиди рафтори Вартан Асатрян фикрҳои худро баён кард ва шаби гузашта ин ҷангори миллатпараст ба Азам ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: муйсафед, ту чӣ рафтори ба монанди хафашудагиҳо карда истодаӣ? агар ту маро балтун шумурӣ ва ҳозир фаҳмидаву дониста ин чизро гуфта истодаӣ ва ҳамин гуна маро иғво карда истодаӣ, пас ман ба боварӣ гуфта метавонам ки ту балабол ва иғвогарӣ ва фикри шахсии худро надорӣ ва ба гуфтаи одамон карда истодаӣ. мебинем ки дар вақти вохӯрӣ чӣ мегӯӣ. рав хубтараш тамрин кун, суханҳои боақлона гуфтан кори ту нест, навиштааст Вартан. дӯстон, умедвор мешавем ки то рӯзи муҳориба ин ҳайвонро ягон тоҷик ягон кор намекунад, чунки ҳамин гуна ӯ аз муҳориба даст кашида метавонад. хубтараш интизор шудан дар кор ки ӯ ба муҳориба барояд ва дар он ҷо анис ӯро ҷазо диҳад, ҳам қасди худро гирад ва ҳам даҳони ӯро маҳкам кунад ки бори дуюм тоҷикон ӯро шикаст дода истоданд. фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.